мушаррафа қосимова ҳунарманди мардумии тоҷикистон имрӯз 100 сола шуд. ӯ мегӯяд зиндагии пурбор ва бобаракат дошт. ҳеҷ як ношукрӣ надорам. На бераи абера комартрафакам ба чабера комартрафакам ба акон бигӯм ки худи абераи чабери кама худи ман барен умри дароз бинану мана ҳамин хел абераи чабераи ҳузуршад дакалғошад. аз субҳи имрӯз дар манзилаш дӯстону ҳамкасбон ва намояндаи мақомотро пазироӣ мекард. бо меҳмонҳо акс мегирифт ва дуои нек медод. рисолати хонаводагӣ ин хонаводаи бузург ҳамеша то имрӯз баъди сари устод муҳаммадҷон қосимов ва фаррухи зиндаёд ба мо то имрӯз оварданд. ин модар воқеан як шахсияти бузург ҳастанд ки то ин сuni сол расиданд. барои ҳамин ҳам символӣ аст, ҳам рамзӣ аст ки ин қадар умри дароз мо имрӯз шоҳид будем ки чӣ қадар хотирашон қавӣ аст, ҳанӯз моро мешиносад. мушаррафа қосимова инчунин ҳамсари ҳунарманди мардумии иттиҳоди шӯравӣ муҳаммадҷон қосимов ва падари фаррух қосимов аст ки бо таъсиси театри аҳорун дар театри тоҷик инқилоб барпо кард. сабурии модарбузург бароям яке аз сифатҳои беҳтарини ки аз он гирифтам дарк мекунам, чун он кас дар ин соли муборакашон бисёр мушкилиҳоро аз паси сар карданд, бисёр азобҳоро гуфтан мумкин бошад бардошт карданд. мушаррафа қосимова давоми умраш роҳҳои пурпечутоби зиндагиро тай намуд. ӯро духтари душмани халқ ҳам эълон карда буданд. мушаррафа қосимова ҳунарпешаи халқии тоҷикистон соли 1917 дар самарқанд таваллуд шудааст. аз соли 1937 инҷониб дар саҳнаи театри тоҷик ҳунарнамоӣ мекунад. ӯ дар саҳнаи театр ва кино тимсолҳои барҷастаро офаридааст. аз тарафи мардум беҳтарин офарандаи нақши модар шинохта шудааст. ҳоло дар ҳалқаи набираҳо ва фарзандон давлати пирӣ меронад.